Ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия. Хуш омадед ба канали мо. Имрӯз рӯзи панҷшанбе қарор дорем дар молбозори ноҳияи Балхи, Калхозобод, панҷшанбезори Узун. Наворо сар мекунем аз буқаи савдошудагӣ. Буқа барои бастан 10850 сомонӣ савдо шудагӣ. подписчикои азиз, лайкҳоро фаромӯш намекунем. Касе дар канал меҳмон аст, ҳатман ба канал обуна шавед. Ишам савдо шудагӣ? Я бор дигар шо тамошош кунед. Майда съёмкаро давом метем, подписчикои азиз. Аз шумо фақат дастгирӣ, ҳамин комментарий, лайк букафа. нархи буқа барои бастан 15000 сомонӣ муомила дорад. 13300 сомонӣ харидор кардааст, подписчикои азиз. ҳозирашта додагӣ нест. барои бастан айни вақт шуд. марамад. ҳозир савдову маслиҳату рафтест. савдоша ба қаб кардем, бо навор мекунем ша. 13300. нархи буқачаи Карпат 10500 гуфтеста, муомила дора. саҳари бар вақт 9600 сомон кардагия, то 9600 сомона. ҳозир 9100 сомонӣ кардааст, подписчикои азиз. чанд шуда? чанд са? подписчикои азиз, буқача савдо шудагия. буқачаи гӯшак неча айлық бо? 8 айлық бар да. тақрибан 8 моҳ. 7700 сомонӣ. сортиш созайник. шира хурдагия 7700 сомонӣ. фикротона дар комментарий нависед. подписчикои азиз, бинай ғуноҷини Карпат савдо шудааст. 9000 сомонӣ. 9000 сомонӣ. ягон сум гузашта бите гуфтест, ин бобешон. ҳозир боз савдо рафтест. иншоалло савдо мешавад. қариб омадагия. манаи гуноҷи наванги савдош нашид. 9200 сомон да буромада надодааст, подписчикои азиз. кӯрада. барои молкунӣ беҳтарин гуноҷинча. 9200 надод. молам савдо шуда. акан ази хоб савдо шудастам. манаи буқа чанд кадира ака? накада. 9300 сомонӣ бозор кардааст. буқа барои бастан буқои средний. хеле ки подписчикои бисёр мепурсанд. 9300 10500 гуфтаст судагия. гуноҷино барои молкунӣ. гуноҷинои қисир барои бастан ҳам меша, барои молкунӣ ҳам 9000 муомила дора. як ҷоя чанд када ка? чанд оқи? 16, ай 14 то 16 ма пурсидастам, подписчикои азиз. аку чанд савдо меша, насиби тақдира. гуноҷино неки соза. хеле тозак, маълума ки моли солима. дай ака подписчик мо мешавад. валла. гови гусаладори чорнапёста чанд мзай ака? 3 гусалаш. унаи гусалаша 22000 гов, 8000 гусала. ҳар душа ҷамъ мекунем, як ҷоя гирифтани бошем. гусалаш гуноҷинча будааст. 30000 муомила дора. шириш чанд қай?
баъди гусала ҳоз буқарафта гай бо ҳашмоара иш уже қариб ба ҳашмоа иш ҳашмоара буд. ай буғуз будааст қариби 8 моҳ буғуз. хоб ин гусалаш чанд моҳай ба моҳа ин гусала чӣ ин гусала ин худш нест ин гусала дига уча ин дига гусала учаш дига дораям ҳисоб китоб туғри нагирифтест хоб ин дига гусала будааст. хоб ин қариби 8 моҳ буғуз. баъди гусала кардан 15 литр шир 22000 мол худш тоқа 8000 гусала. бозор чанд кадака як ҷоя тоқа 18800 гова кадагай гусалачара 7000 кадагай подписчикои азиз гови чорнапёстри буғуз касида даркор боша марамат. ҳоза чорнапёстра не бурала бурала ишам буғуза 7 моҳ гуфтия қариб омадаги иш ира чанд гуфти 26000 муомила дора. чанд гусалаша дар шикам сеюм гусалаш дар шикам шай 26000 бозор чанд ка 24000 сомонӣ бозор кадаги гови калон бурала. рақами телефон мемонӣ ака гап зан 933 04 06 77 75 харидоро боша марамат. адрес куҷода калхозобод харидоро боша марамат. рақаморо мондем гавои зотӣ барои молкунӣ буғуз ҳар душам на гавои гусаладори ёш гусалаш буқача 15000 сомонӣ нархаш муомила дора. ширш чанд қай 5 литр саҳари бега чочо бозор чанд кад 13900 сомон бозор кадаги марҳамат. хоб савдо шуда гови гусаладори арзон 13700 сомонӣ 8 литр то 10 литра шир дора. ҳози савдо шудага сумша ҳисоб кадаиста гусалаш буқачай гоне ки камтар хизматиш кадаги мана сумша ҳисоб дора. аз оламс мана болды маъмур азия сумоша ҳисоб дора. нархи барои калон айшир баромадагӣ. хоб 4 5 та мода будааст дигарош ҳамаш шикорча 2200 муомила дора. кетишини чӣ bo'layapti Keçi 2000 aldı. пеш 2000 рафтеста. хоб 1900 1800 майдатарош рафтеста. марамат. хоб 2000 барачо айшир баромадагӣ. хоб 1700 1800 рафтеста. haydan чорта буқа савдо шудага барои бастан буқои хуб бародошон базед 11700 сомонӣ манаш надимуш 11000 сомонӣ 11 мана дуташ якҷоя савдо шудага ино калонтар ино ҳам барои бастан ино 27900 сомонӣ ҳардуш якҷоя савдо шудага подписчикои азиз барои бастан гирифтага ҳар чоршам. фикротонро дар комментарӣ бинависем. бо буқои калон ҳам бигирем. касе буқои калон дора расчетотона мегирем. инам хел буқа савдо шудааста буқаи каҳпа килобаркаш 48 сомонӣ кардааста соҳибаш 49 сомонӣ мега 48 47 ними ҳам када надодааст неки
набуқаи сементал барои бастан 20,000 нархаш муомила дорад. 17,000 сомонӣ кадай надодааст. Бачаҳои узун. Моли узунмудааст. Моли амҷа. Сементали гибритаи тозаш нео. Решаш ай Россия омодагӣ будааст. Молои Россия будааст. Боз як буқаи калон 18,200 сомонӣ харидор кардестай. Савдош рафтестай. Бетарозу савдо шудестай. 18,200. 18,200 надодестай. Ҳозираштай. Вале бо дар вақти савдо чанд мешава? Худо медона осуша. Подписчикои азиз, навора дар ҳаминҷа ҷамъбаст мекунем. Касе то ҳаминҷаро тамошо кард, дар комментария рақами 44 бинависен. Чанд кас то охир тамошо кард. Аз шумо фақат дастгирӣ ва ҳамон навораи хуб. Комментария, лайк аз ёд набурояд, подписчикои азиз. Ба диққататон раҳмат.